салом дӯстон ин нашри чоруми барномаи аҷоиботи ола мебошад ва дар ин барнома мо барои шумо аз ҳодисаҳои ғайричашмдош дар табиатро ҷойҳои таърихӣ инчунин аз ҷойҳои ҳайратангези сайёраи замин қисса хоҳем кард дар барномаи имрӯза бошад чӣ хеле ки мо барои шумо дар барномаи гузашта ваъда дода будем яъне ки фиръавн ки буд ва мумиё ё ин ки ҷасади ӯро аз куҷо дарёфт карда буданд суҳбат хоҳем кард мисри қадим қоҳира чи хеле ки моу шумо медонем дуртар аз ин шаҳр маҳаллаи гиза қарор дорад ки бисёр нафарон бар он ақиданд ки ҷасади мумё кардашудаи фиръаун аз ҳамин ҷо яъне аз дохили пирамидаи хеопса дарёфт карда шудааст аммо ин ақида ғалат мебошад як чизи муҳим ин аст бародарон ки бисёри моу шумо фикр мекунем ки фиръаун якто буд чӣ хеле ки аз қиссаи ҳазрати мусо бо фиръаун хабар дорем аммо не бародарон мисри қадим дар давоми пайдоиши худ қариб сию як даврони сулолагариро паси сар кард ки дар ҳар як сулола як ду ё се нафар фиръавн ҳукмронӣ карда буд хулосаи гап фиръавн нафареро мегуфтанд ки мартабаи подшоҳии онзамонаро дар миср доро буфт аз асри ҳаждаҳ то аввали асри бист ин минтақа яъне миср бо таърихи чандҳазорсолаи худ кӯлли археолог ва таърихшиносони дунёро ба фикр фурӯ бурда ва қарор намегузошт зеро ки ин қадар меъмориҳои таърихӣ дар ин ҷо буд олимонро ба ҳайрат меоварду халос онҳо бошанд танҳо таърихро мехонданду ва дар ҷустуҷӯи чизи наве буданд менигарем ба харитаи мисри қадим қоҳира яъне пойтахти миср ва дарёи нил дуртар аз маркази миср дар масофаи шашсаду сию шаш километр шаҳри қадимаи мемфис қарор дорад ки дар наздикии ин шаҳр далинасарей яъне водии шоҳон мавзее ки аз таърих назар афканем минтақаи шоҳнишин буд ҷое ки шоҳигарии миср асрҳои зиёдро дар ин мавзеъ пасти сар карданд ана ҳамон ҷое ки бисёри дарёфтҳои таърихӣ пайдо шудааст ба монанди мумиёи фиръавнҳо рамзиси дӯ ва тутанхамон аз асрҳои миёна то охири асри нздаҳ мисри қадим аз тарафи археологҳо қариб ки ҳама ҷойҳояш кашф карда шуда буд ва дар ин муддат мумиё ё ҷасади рамзеси дӯ дарёфт гардида буд вале чанд маротиба ҷасад гум шуда буд баъдтар дар охири асри нздаҳ дараки ҷасади рамзеси дуро дарёфт карданд ки ӯ аз тарафи як шайхи араб дуздида шуда ва бо нархи гарон дар аврупоиҳо фурӯхта шуда буд ҷасадро боз ба миср бармегардонанд фиръавн яъне рамзетси д дар синни бистсолагиаш ба сари ҳокимияти миср омадааст яъне подшоҳи ҷавон буд рамзетси д яке аз пешвоёни барҷастатарини мисри қадим муаррифӣ гаштааст ки ӯро бо ифтихорномаи ҳамонзамона яъне бо номи ғолибгашта мукофотонидаанд падараш сти 1к ва модараш бошад туя ном дошт ки ин вазифа баъди сари падараш ба умерос монда буд рамзеси дӯ дар тамоми умри худ ва зиндагиаш ҳафтозан нефертари меремут меритамон иситнофред бентанат небетави хунутмира матхорнефура буданд ва сездаҳто фарзанд дошт яке аз писарони маъруфу шӯҳрат доштааш ин мернептах буд ин ҳам дар таърих шахси барҷаста муаррифӣ гаштааст дар аввалҳои асри бис таърихшиносон ва археологҳои миср бошанд ба воситаи ахборот баён намуданд ки дар водии шоҳон дигар ҳеҷ чизе боқӣ намондааст ки археологҳо онро кашф накарда бошанд дар соли ҳазору нсаду бисту ду археологи англиз говард картер фикр ва ақидаи худро дошту ҳеҷ касро гӯш накарда дар ҷустуҷӯи навигарие буд اما موفق حق هم شد نوبر سال 1922 از موضع وادی شوهان باز یک چیزی تاریخی دریافت کرده شد که این هم مومیایی فرعون توتان خمون بود خود توتان خمون از همه شای خور در بین شوهان مصر معرفی گشته است از سین نه سالگیش به سر حکمیت اومده و در دوام ده سال حکمیت دوریش از دنیا گذشته است یعنی نزده سال اوم دیده است توتان در در سین سیزده سالگیش اویل, اویل... دور شده بود баъди сари ӯ вазифаи шоҳ буданро завҷаш яъне нефертита мегирад ки говард картер баъди дарёфти ҷасади тутанхамон дар водии шоҳон дар ҷустуҷӯи ҳамсараш нефертита машғул гашт вале дарёфт кардан натавонист таърихшиносон барон назар буданд ки ҷасади нефертита дар кадом гӯшае аз ин водии шоҳон дафн карда шудааст мегузарем ба қисми асосии барнома дар замони паёмбари ҳазрати мусо алайҳиссалом кадом фиръавн даъвои худоӣ карда буд аввалан менигарем ба солшумори қадима ва таърихӣ ки аз википедиямо назар кардем то чӣ андоза аниқ ва дақиқ аст ҳеҷ кас намедонад вале муқоиса мекунем кадом солҳо паёмбар ҳазрати мусо алайҳиссалом зиндагонӣ карда буд тақрибан солҳои ҳазору сесаду наваду ду то солҳои ҳазору дусаду ҳафтоду ду пеш аз миллод яъне яксаду бист сол умр ба сар бурдааст ҳазрати мусо алайҳиссалом рамзеси д яке аз шоҳони ё фиръавни барҷастатарини миср арзёбӣ гаштааст вақте ки мумиёи онро дарёфт карданд ва солҳои охир дар яке аз лабораторияҳои фаронса аз муоинаи тиббӣ гузаронида ба хулосае омаданд ки рамзеси д дар зери об аз дунё гузаштааст зеро ки дар зери пӯсти ӯ маҳлулҳои химиявӣ ва намакҳои баҳриро дарёфт намуданд мо мегузарем ба қисми муқоиса агар ки ҳазрати мусо алайҳиссалом солҳои ҳазору сесаду наваду ду ва ҳазору дусаду ҳафтоду ду пеш аз миллот умр ба сар бурда бошад рамзисид солҳои ҳазору дусаду ҳафтоду нӯ ва ҳазору дусаду сездаҳ шоҳигарӣ карда буд соли ваффоти ҳазрати мусо алайҳиссаломро ва соли ба сари ҳокимиятбиёи рамзисидро муқоиса мекунем 1д2 тарҳн баробар минси 7ф яъне ҳафт сол баъди сари ҳазрати мусо алайҳиссалом баъдан рамзеси д ба сари ҳокимияти миср омадааст албатта хато мебарояд ин муқоиса барои нафароне буд ки дар барномаҳои худ бо дили пур баён карда буданд ки рамзеси д аст вале ба ҳамин из ба ҳамин чизи оддӣ аҳамият надода буданд ки ин албатта хато аст тутанхамон ин ҳам яке аз шо ё фиръавни барҷаста арзёбӣ гардидааст менигарем ба солҳои ҳукмронии тутанхамон дар миср ҳазору сесад сию ду ва ҳазору сесад бисту се пеш аз милод сабаби марги фиръавни ҷавонро ба чанд мазмун арзёбӣ мекунанд олимон мумиёи тутанхамонро дида аз рӯи гуфтаҳои таърихию муоинаҳои тиббӣ баён месозанд ки тутанхамон модарзод бемор буд дигараш мегӯяд ки завҷааш нефертита ӯро заҳр дода куштааст лекн як пойи тӯтанхамон шикаста буд сабаби пойи шикастаи ӯро ҳам бо чанд тарз баён месозанд ки ӯ дар вақти шикор аз баландӣ афтида мурд ё ин ки аз аробаи аспкаш афтидааст соли дуҳазору дувоздаҳ олимони англис ва мисрӣ дар якҷояги баъди муоинаи лабораторӣ ба хулосае омаданд ки тӯтанхамон дар зери об мурдааст ва пойи ӯ чор соат пеш аз маргаш шикаста аст муқоиса агар ҳазрати мусо алайҳиссалом соли ҳазору сесаднаадуду ва соли ҳазору дусадҳафтоду ду пеш аз миллод умр ба сар бурда бошад тутанхамон соли ҳазору сесадс ду ва ҳазорусесад бистусе дар миср ҳукмрон буд агар ки мо соли таваллуди ҳазрати мусо алайҳиссаломро ба соли вафоти фиръаун тутанхамон тарҳ кунем яъне ки дар синни шасту нӯҳсолагии ҳазрати мусо ҳамин ҳодиса рух дода буд дар давраи зинда будани ҳазрати мусо алайҳиссалом каме шабоҳат дорад мумкин ҳамин тутанхамон бошад даъвои худоӣ карда буд аммо як чизи дигар ин ки номи зани фиръавне ки даъвои худоӣ карда буд дар замони ҳазрати мусо асяпин музахим буд ки дар қӯръони карим зикр гардидааст агар мо назар кунем ба занҳои рамзесиду ва тутанхамон чунинн аадагар мо ба қиссаи қуръонӣ назар кунем вақте фиръавн даъвои худоӣ карду ба якто парастӣ боварӣ надошт ва ҳазрати мусоро ҳам даъват намуд ки ӯро ҳамчун худо парастиш бикунад вале ҳазрати мусоро рад карду ва мехост ҳазрати мусоро қатл бикунад аз тарафи худованд ба ҳазрати мусо алайҳиссалом амр гардид ки ай мусо қабилаатро бигира ба сӯи дарё бирав яъне имрӯза дарёи нил буд вақте фиръавн наздик мешуд ба қабилаи ҳазрати мусо дарё дутарафа шуду ҳазрати мусо ба қабилаи худ мегузараду фиръавн ки ҳамроҳи лашкараш аз қафо ҳаракат дошт дарё якҷоя шуда фиръавнро бо лашкараш несту нобуд сохта ва ҷасади фиръавнро бошад бо хости худованд назди соҳил баровард то ки боқимондаи халқияту апайравонаш бинанду имтиҳон шавад то ки ба худои яка ва ягона эъмон биёранд хулоса дӯстони азиз ин буд мавзӯи имрӯзаи мо вале айни ҳол ягон инсон намедонад ки кадом фиръавн буд дар давраи ҳазрати мусо алайҳиссалом ду фиръавне ки буд рамзеси ду ва тутанхамон мо муқоиса карда гуфтем каме ҳам бошад фиръавн тутанхамон монандӣ дорад вале аниқу дақиқ нест бародарон то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед дӯстони азиз